7 октябр асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар оғози сафари корӣ дар шаҳри Бӯстон корхонаи истеҳсоли шиферҳои асбестии ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди Ганҷофарро ифтитоҳ бахшида, иқдоми соҳибкоронро дар таъсиси корхонаҳои саноатӣ ва саҳмгузорӣ дар татбиқи ҳадафи чоруми стратегӣ саноатикунонии босуръати кишвар муҳиму шоиста арзёбӣ намуданд. корхонаи нав бо иқдоми соҳибкори ватанӣ Зариф Самадов дар минтақаи саноатии шаҳри Бӯстон бо иқтидори истеҳсоли 500 дона шифери асбестӣ дар як шабонарӯз бунёд гардида, дар таъмини бозори дохилӣ бо ин маҳсулоти ватании сохтмонӣ тадбири муҳим мебошад. ба сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон иттилоъ доданд, ки корхона дар масоҳати 116 гектар дар муҳлати 1 сол бо вориду васлу насби таҷҳизоти технологӣ аз ҷумҳурии мардумии Чин бо харҷи беш аз 5 миллион сомонӣ сармояи дохилӣ дар асоси лоиҳа сохта шудааст. корҳои сохтмониро коргарону мутахассисони ширкати сохтмонии ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди элеганти шаҳри Бӯстон анҷом доданд. хатти технологӣ аз ҷониби мутахассисони ватанӣ васлу насб гардида аз озмоиши техникию технологӣ гузаштааст. идоракунӣ ва ҷараёни кори маҷмӯи таҷҳизоти технологиро дар асоси технологияи рақамӣ ва автоматӣ пурра мутахассисони ватанӣ амалӣ менамоянд. дар корхона 25 нафар коргарону мутахассисон бо маоши баланд ба кор ҷалб гардиданд. барои истеҳсоли шифери асбестӣ ашёи хом, асбест ва семент истифода мешавад. соҳибкорон бо истифода аз имтиёзҳои давлатӣ барои воридоти ашёи хом, асбестро аз Федератсияи Русия ва Қазоқистон харидорӣ менамоянд. дар истеҳсоли шифери асбестӣ сементи истеҳсоли корхонаи ватанӣ истифода мегардад. маводи сохтмонии шиферҳои асбестӣ ки дар корхона истеҳсол карда мешавад, маҳсулоти пурра ивазкунандаи воридот мебошад. президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон зимни шиносоӣ бо ҷараёни истеҳсолот ва суҳбат бо соҳибкорон, мутахассисону коргарон таъкид доштанд, ки танҳо технологияҳои пешрафта ва истеҳсоли маҳсулоти рақобатпазир аз роҳу имкониятҳои рушди босуботи иқтисодии миллӣ, таъмини бозори дохилӣ бо маҳсулоти ватанӣ ва пурра коҳиш додани воридоти маҳсулоти тайёр аз хориҷи кишвар, раҳоии иқтисодиёт аз вобастагии берунӣ мебошад. сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба соҳибкорону мутахассисони корхона дастуру супориш доданд, ки бо истифода аз имкониятҳо ва масоҳати мавҷуда барои сохтмон корхонаро васеъ намуда, ҳаҷми истеҳсолотро зиёд ва истеҳсоли номгӯи нави маҳсулотро ба роҳ монанд. муассис ва соҳибкорони корхона ба сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон барои дастгириҳои пайваста, ҷорӣ намудани имтиёзу сабукиҳо изҳори сипос намуда, ваъда доданд, ки дар масоҳати мавҷуда боз як иншооти коргоҳи навро оид ба истеҳсоли маводи сохтмонӣ рӯ бе роҳит бунёд менамоянд. дастгириҳои давлатии соҳибкорон таваҷҷӯҳи ғамхори доимии пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон буд, ки biz соҳибкорон ин корхонаро бунёд намоем. мо кӯшиш мекунем, ки фаъолияти корхонаро мунтазам баро монда маҳсулоти барои аҳолӣ ва сохтмонҳо заруриро истеҳсол намоем ва бозори дохилиро таъмин намоем. корхонаи мо дар як сол иқтидор дорад, ки 200 000 дона шифри асбестӣ истеҳсол намояд. мо соҳибкорон аз пешвои муаззими миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон сипосгузорем, ки ба фаъолияти корхонаи мо оғоз бахшиданд ва ба мо дастуру маслиҳатҳои муфид доданд ва нақша дорем, ки дар ҳамин ҷо боз як корхонаи дигар бунёд намоем. бо таъсису бунёди чунин корхонаҳо дар шаҳри Бӯстони вилояти Суғд ҳаҷму номгӯи истеҳсоли маҳсулоти саноатӣ зиёд карда мешавад. аз соли 2018 то инҷониб дар шаҳри Бӯстон зиёда аз 10 адад корхонаҳои саноатӣ сохта ба истифода дода шуданд, ки дар ин корхонаҳо зиёда аз 20 намуди маҳсулотҳои саноатӣ истеҳсол карда мешавад, ки қисми зиёди ин маҳсулотҳо вориду васкунанда мебошанд. корхонаи истеҳсоли шиферҳои асбестӣ низ яке аз корхонаҳое мебошанд, ки маҳсулоти ин корхона вориду васкунанда мебошад. пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон зимни ифтитоҳи ин корхона ба масъулини соҳа, соҳибкорон, мутахассисон дастуру маслиҳатҳои муфид доданд, ки шумораи корхонаҳо зиёд карда шавад ва сифати маҳсулот баланд бардошта шавад. мо масъулини соҳа ва мутахассисон кӯшиш менамоем, ки ҳарчи беҳтар истеҳсоли маҳсулотҳои рақобатпазири ватаниро зиёд кунем, чунки рушди иқтисод танҳо бо маҳсулоти рақобатпазири ватанӣ таъмин карда мешавад.
дар шаҳру ноҳияҳои вилояти Суғд баҳри иҷрои дастуру супоришҳои президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва барномаҳои ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба рушди соҳаи саноат, нақшаву тадбирҳо амалӣ гардида, шумораи корхонаҳои саноатӣ, ҳаҷму номгӯи маҳсулоти саноатӣ афзун карда мешавад. баҳри татбиқи ҳадафи чоруми стратегии саноатикунонӣ бо суръати кишвар дар шаҳру ноҳияҳои вилояти Суғд тадбирҳо амалӣ гардида, маҷмӯи маҳсулоти саноатӣ афзун карда мешавад. дар шаҳри Бустони вилояти Суғд дар доираи омодагиҳо ба истиқболи сазовори ҷашни 30-умин солгарди истиқлолияти давлатӣ 10 корхонаю коргоҳҳои саноатӣ таъсису бунёд ёфтааст, ки дар онҳо истеҳсоли беш аз 20 номгӯи нави маҳсулоти рақобатпазири саноатӣ ба роҳ монда шудааст. дар ҷумҳурӣ 13 корхонаи истеҳсоли шифер фаъолият менамояд, ки аз ин шумора 4 корхона дар вилояти Суғд, 3 дар вилояти Хатлон, 3 корхона дар шаҳри Душанбе ва 3 то дар шаҳри Ҳисор ҷойгир мебошад. иқтидори умумии онҳо 4,2 миллион донаро ташкил дода, 397 сокини маҳаллиро бо кор таъмин кардааст. соли 2020 ба миқдори 1 миллиону 842 ҳазор дона шифер ба маблағи 50,3 миллион сомонӣ истеҳсол шудааст, ки нисбат ба соли 2019 ба миқдори 422 ҳазор дона зиёд аст. дар 8 моҳи соли 2021 1 миллиону 328 ҳазор дона шифер истеҳсол гардидааст, ки нисбат ба ҳамин давраи соли гузашта 338 ҳазор дона зиёд мебошад. соли 2021 бо иштироки роҳбари давлат дар шаҳри Бохтари вилояти Хатлон корхонаи истеҳсоли шиферҳои асбестӣ бо иқтидори солонаи 1,1 миллион дона ба фаъолият оғоз намуд. инчунин 2 корхонаи нави шифербарорӣ, ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди Муаз дар шаҳри Душанбе ва ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди Юсуфҷон 2020 дар шаҳри Ҳисор мавриди истифодабарӣ қарор гирифтанд. бо амалӣ кардани тадбирҳои созанда дар давоми солҳои соҳиби истиқлолӣ 6 маротиба воридоти маҳсулоти асбестии шифер кам гардид.